салом ба ҳама. Дар ин видео ман дар бораи чандта сел доштам дар соли 2000 ва чиро омӯхтам ки дигар дар оянда хато ва ба шумо ҳам маслиҳат сели худро гузоред дар соли оянда барои соли оянда бефоида нагузарад ва барои он ки агар ки шумо хоҳед ки пули бисёр ё ки миллионер шавед, шумо бояд сел гузоред дар соли оянда, чунки миллионерҳо сели худро мегузоранд дар соли оянда. Якум сели ман буд 50,000 подписчик дар YouTube канал бояд мегирифтам. шумо дида истодед ки ин сел нашудааст, чунки ман видео напарафтам дар YouTube ва ин сел ба иҷро нашуд. дуюм сели ман 50,000 подписчик дар Instagram буд. ин сел ҳам нашуд барои ин ки ҳаракат накарда будам. сеюм сели ман $100,000 кор кардан буд дар бо воситаи трейдинг. ин сел ҳам иҷро нашуд барои он ки ман дар трейдинг фақат ки $3,000 кор кардам, ки ин кам аст барои сели ман $100,000 буд. сели дуюм сели чорум бошад пул кор кардан аз партнёркаи YouTube, яъне ки монетизатсияи YouTube. ин ҳам нашуд. сели панҷуми ман буд ба душанбе сели панҷуми ман буд ба Дубай саёҳат кардам, яъне ки Дубайро дидам. ин сели ман ҳам нашуд барои он ки маблағи кофӣ надоштам ва дуюм сабабаш границаҳо маҳкам буд. шашум сели ман харидани квартира, яъне ки квартираи худамро харидан буд. ин ҳам нашуд. ин пули кофӣ надоштам. сеюм ҳафтум сели ман мошини худро харидан. ҳаштум сели ман буд ки бизнеси худро яъне бизнеси худро доштан. ин сел ҳам нашуд. сеюм нӯҳум сели худам нӯҳум селам буд ки духтари хушрӯ, яъне ки арӯс бугӯем, арӯс ёфтан буд. пеш аз ин ҳам буд арӯс, лекин дар ин сол ман бояд меёфтам арӯси худро, арӯси беҳтарин. якчандта духтар буд, аммо баъзеш характериш маъқул нашуд, лекин гаштем 1-2 моҳ, лекин маъқул нашуд ва дигар гап назадем. даҳум сели ман буд доходи пассивни сохтан, яъне ки пул худаш мебиёяд, яъне доходи пассивни. ин сел ҳам нашуд. барои чӣ ин селҳо иҷро нашуд? Барои он ки ман яъне гапи халқи гап задем, ба гардан хавсӣ кардам, яъне ва фикри ман ба дигар чизҳо машғул шуд. яъне селҳои худамро фаромӯш кардам ки чӣ сел доштам. ман як чизро аз худ кардам ки бояд мо чизе нашуд, бояд мо сели худро ё ки ҳамеша дар ҳаракат бошем, ҳамеша ҳаракат кунем ки ба пеш равем, яъне ки ҳама вақт ҳаракат кардан дар кор, ягон чизи навро омӯхтан дар кор ва ҳамеша ба пеш рафтан дар кор.
چونکه زندگی رفته ایستاده است، وقت رفته ایستاده است که شما رو انتظار نیست. یک مثال عادیش این است که مثال زمین خودمان اون همیشه در حرکت است. اون نمیگوید که من بی‌فره شدم، من مانده شدم، یا که نمیگوید که من یک سکوند دم گیرم. اگر که اون یک سکوند دم گیرد، اگر یک سکوند من شود، اگر ما اوجه در این زمین زندگی کردن نمیتونستیم، چونکه همه جو کاتاستروفه میشد، یعنی که همه جو ویران میشد. از این خلاصه میبرد که ما هم باید مثل زمین باید همیشه در حرکت باشیم. نه اون فرق نیست که همیشه در حرکت باشیم. با شما مصلحت من همین هست که شما هم سال خود را گذارید در سال آینده، برای اون که این سال آینده بی فایده نگذرد، بس یگان فایده بیارد و همیشه در حرکت باشید. سال نو و مبارک باشد به همه شما و به همه شما سلامتی بهترین و پولهای بسیار و در زندگی úspěch رو خواهانم. در زندگی úspěch رو خواهانم. یک بار دیگه سال نوتون مبارک باشد و تا بازدید خیر.